сода. Дуюм занои ҳастанд ки занои доно. сеюм занои ҳастанд ки занои боақл, ақл, шууршон қати кор мекунанд. занони сода занои ҳастанд ки шавҳарошона илтимос мекунанд. занои бесаводанд ки фақат илтимос мекунанд: мара напарто, ма бе ту мебарам, ма некитрави ма мемарам, ма наметавонам эти зиндагӣ. ва занои доно ба тарзи додувой ҷанг мешаванд, вай мекунанд, ҳаракат мекунанд ки шавҳарашона чӣ ба гандагӣ қапанд. занҳои боақл чунин ҳастанд ки бо китоб хондан, бо илм омӯхтан, бо болои худшон ҳаракат кардан. аз ин ду зане ки гуфтум, мардҳо безоранд, мехоҳанд ки гирезанд ягон ҷо раванд ки набинашон. аммо занҳои боақл чӣ гунаанд? о қадар болои худшон кор мекунанд, болои худшон ҳаракат мекунанд, китоб мехонанд, илме меомӯзанд, фақат дар ҷустуҷӯи илманд ки шавҳарошон дар ҷои кор то бега дар фикри ҳамсар шуда, дара агар зани ба раҳна бинанд намебинанд, чунки мега ҳамсарам беҳтар.